ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон, бозам дар бозори Корвон қарор дорем, дар мағозаи либосҳои туркӣ. Фақат туркӣ духтаро, бори на Гуанжу, на Узбекистон, качествои аҷоибот хушрӯ. Не жемпрако аста духтарако турецки, нигоҳ кунем бофтошон чихе хушрӯай. Ира май наздик дидесам, медонам ки материалш качествош нағзай. Сахта какай духтарако. И вариант 350 сомон духтаро. Бани хариду эко дорам, вандамко ями боло пушакошона бигем, ҳам варианти хушрӯай дар розакам, бисёр одамон дар роза мепӯшанд. Каротки баъзе одамон намепӯшанд духтаро. Ира бинед чихе варианти хушрӯ, баъд инҷашам агар касе хоҳа танг кунад, танг мекунад, бантик дора. Кисаам дора духтаро, айдта расветка, ина якум расветкаш, баъд дуюм расветкаш сиёҳай, да ҳама ҷо 450 сомон, дар ин мағозаи хоҳарак 400 сомонай. Ба маҳои сироғара мефаҳмонам, касе ай наздик дидан мехоҳад духтаро, бозори Корвон, шашум дарвоза, аз тарафи Тило бозор духтаро, мағозаҳои наван, якум қатора, якум қатор духтаро, ҳафтум магазинай. Касе да бо сироға нафаҳмой, ма рақамҳои савдогарам мондам, маълумоти бештарро низ айхчон мегирем. Хулоса ин вариантҳо 400 сомон, иш чанд буд? Сангур. И вариантчам духтаро ҳам хе дар розаки хушрӯ, и вариантош юбка дора, а и вариантош бруки клёш дора духтаро. Ирам турецкия, тоза турецкия хушрӯ, качествоаш ягон чи намешавад. Ирам 400 сомон кнопчики, айёш замочки. Бани варианто курто ҳаста духтаро, ёрам турецкиян, ҳам хе хушрӯ, качествоаш аҷоибай. Нигоҳ кунен. И варианто 280 сомон, дуэка. Ана и тройка, савдогар рафт, маддар рафти навори ма духтаро и тройка бдай, хема хеда маълумот дадан гирам, то нархшона фаҳмидан. Иш тройка бдай, ҳам хе хушрӯак. Ай тагиш футболка дора, футболкаш остин калтай любойчика ти пӯшидан метавонӣ. Тройка чанд сомон гуфтан ира? 400 сомон духтаро. Ва духтаро, даҷа нигоҳ кунед чихе туникои хушрӯа, аҷоибот, качества. Ира мегирем камтар истар, ман хушрӯ абзор кунам. Ина бинед духтаро, чихе качества хушрӯай, ма ай пеш мебинам, ҳама чира рости гап ай пеш мефаҳмам. Материалш вақти меқапи сахтакай. И маълума ки турецкия. Баъд размерош стандарт ёрам бахилам. Чанд сомон? 250 сомон ҷои мешудагиш бидай духтаро. Ирам качествоаш аҷоиб, туникаи холигӣ дар розакай. Тарако размерои стандарт бидай 46, 48, 50 то 52 пушакора мешавад. Баҷадани хе вариантҳои бинед чихе хушрӯай духтаро. И дуэкаи шама 350 сомоно. Юбка кати жемпича боло пушакаш духтаро, бани свитерш кати юбкачаш 350 сомон, качество бомба духтарако. И вариантош чи не камтар хеле гул дорад. Иам 350 сомон. Ёш тройка бошанд? Тройка 380, да? Духтаро нигоҳ кунед, ин се варианти ки диден, сери па, сери балан, бардови 380 сомон стандарт, 46, 48, 50, баъзе 52 пушако намешад. Жемпри болошон духтаро любой чикати пӯшидан метавонед. Юбкошон дар розак буда. Ини вариантҳои дуэка чи? Дуэка я тройка ина? Иам тройка 380? Ирам 380 сомон духтаро, качествоаш аҷоиб хушрӯ. Иам тройка боша? Иш чанд? 380 сомон тройкашам беҳад хушрӯ. Якта ҳамро мо нишон метиҳам ай наздик, барое ки бибинанд духтаро чие. Шумо буфурорин ро майса навор кардан гирем. Духтаро ма ива бовар кунам, ҳам ха маъқул шуд. Акма медонӣ ки ҳар рӯз бояд чиза гирем. Ира уже таги чашм кадам, цветиш хушрӯ, замочка до ба барои одамои ширте раса удобна ҳай. Я ранг шафрорен фарқ надора. Ҳозир ма тройка нишон метиҳам студенту да аҷоиб варианти хушрӯ айда. Ма мақсад тавсия метиҳам студентуда ки анамира бигирен, ҳам гармакакай, ҳам видиш хушрӯи бадай. Ина духтаро нигоҳ кунем. Тагиш вая остинш калтай, ай таг духтаро я таналиам ка мепӯшен, ина ка мепӯшен, ина ба жемпирак болоша мепӯшен, тройка хулоса 380 сомон. Баъд як хубии дига дора духтарако, анами жемпирак боло пӯшакошунако адельни любой чиқати пӯшидан метавонем, мақсад ки рангаш қавай намекуна. Ёки на сиёшам бошан ҳам хе. Ани ёш тройка биде дуэка ёш. Ина бо як ранги дига ҳам дошта духтаро, даҷа не ранги дига шам чихе хушрӯай. Иш брюкача, иш там тройка биде духтаро, водолазкача дошта, вай дошта жикетчик мегана, жикетчик дора ба боло пӯшак ва брюк. Кани материалш ҳам қағавс буда 380 ирама. Духтаро диден чихе нархш дастра 380 сомон. Иш ҳам аҷоибот хушрӯ, брюкати жикетчик ва боло пӯшаки жемпир. Ана дуэкора бинед духтаро, шумо бигзаред. Ия чанди?
اینا دخترها ایشم 380 سومون بده انگورکا متریالشون ملایمک با تگاشون بلیس داره دخترها ایرم استاندارد 46 48 50 بعضی 52 پوشاکا دارم میشه مثلا من استاندارد پوشاکم 50 پوشاک 52 پوشاک نمیاد любойش ما میشه ای жемчуг داره چند سمای 350 двойка دخترها юбка ها юбка качи не боло пушакаш 350 сомон не расветка доште мо и расветка доште духтаро бо WhatsApp шонда нависад отдельно када суфратне партан и пальто чанди ай и пальто 600 мекум барзон мекум духтародан турецки бошан ё иёр духтаро 600 де бояд чи арзон мекардин ҳозир ман духтаро варианти курткора нишон метиём ира билан чи хе хушру 4 та расветка дора турецки чанд сомони нархи дона 500 сомон буде духтаро турецки тоза ина барои модаро размерои балшимерка ҳам доран ҳам қахушруай اینا با 500 گفتگیم با ارزان میکنن دخترکو بعد دخترای چیزگرا میخوام قاید کنم در اینجا هم اپتویه هم دونه کسی اپتوی میخره با حاضر بنویسه مقصد ای همه بروشون سکلا دارن سری هم دارن بعد دخترای این جمپرکای بالا پوشک توقع نه نه دخترای نه پیشش کورتکاگی پلاشونی بگیم بالاش نه خیلی و پشتش جمپریه دخترا پشت چم جمپری و ده پلاشونی کورتکاگی استنا جمپری دو تا راسفت داره یا چندی؟ اینا 250 سومون این وریانتشون بعد دخترکو این دو تصویر داشته بعد این دخترا جینس ها را بسیارتون میپرسین هم قد جینسکای خوش رو دارن جینس ها چندی بدن؟ 350 سومون چند مدل ای بیان ایداران مداره مدلش نشان میتیم پیجاک نقش بگیم زدن 350 و در روزا که как пальто как костюмча мепишин духтаро качестваш хушру будай драпай ба хиёлом биад хушру бия ми баяра нишон тием джинсора нишон тием джинсошона бидиш чхе хушру и чандай 250 ина и вариант 250 сомон духтаро хушру ма ина касе ё свитрошон качини аделим духтамша свитрошон духтаро аделим да ина кабуд дошта ай ин бо сери дошта ини киташам не чхе хушру и чансом 300 сомон 300 сомон инаш чи 250 сомон 250 сомон духтаро اینا ایجین سبینین برای مدارا 350 سومون турецки андахтаро ایش چند اینا 250 سومون размершон размерои туркия духтаро бо WhatsApp шонда нависен ҳамаш турки 350 сомон бо нашоти расветка размер гап мезанем اینا 250 сомон мешад боло пушаки холиги джинс виде аҷоиб хушру 150 мешад не 150 сомон халато чанд хварҷон халато 280 ама хировни чи махировна 150 сомон ё размершон чӣ хеле бошад размер барои бачаҳои барои бачако не подросткови духтаро махировни халато доштай 150 сомони халатам турки будам ба духтарако мехом як чиз дигар нишон тим ира камераро як бора гардонам бинен ки бифаҳмен туркия качестваш хушрӯй ма бовар дорам да ягон ҷо надиде люкс качество духтаро и тоза турецки плашовка духтаро болош нехали драпои оригиналай тагаш духтаро отдельно як чихол дора мақсад ки ира мегири чанд сол мепӯши ай мода намерава ягон чи намешавад нархи ё донаша мегӯем нархи донара гап занем 350 сомон нархи донара гуфтагиан ҳозир аҷоиб буд хушру ба 550 400 фурӯхтагим ина духтаро диден арзон кардагиан ҳозир 550 400 ам фурӯхтагиан бо хай мақсад аз бо ин нархи гуфтан арзон мекунан ба ё серия дорен гуфтена серия доран ина духтаро ма расветкоша яке нишон метиём бирен чихе хушруан ани дигар ранга и дар байшо нархш дига бошад не ҳамаша ҳама янами нархш яхелай духтаро 350 кардагим نه 350 сомон да шумо метонен ҳами хеле плашовкаҳои оригинали турецки бихарен духтаро баъд духтарако даҷа бони хеле тройкачаҳои ҳам хе хушрувак аҷоибот и тройка чанди ай и тройкам 350 додистам се дона расветка дигар дорам се расветка бдаи 350 сомон ина курта ваяй туникаш остиниш дарозай метонем бежем пушен духтаро любой чи кати куртка кати плашовкаотон ина нигоҳ кунед пальтоотон кати метонем пушен дароза ки ба ман як хушру боло пушакша духтарако бо любой чи пушида метонем се та расветкай ина духтаро диден клиентаи мо подписчикои мо бисёр ё харидаги биден 350 сомон размеру стандарда то 52 пуша мешавад духтаро метонен заказ кунен бо як бор дига суроғара мефаҳмонам бозори корвон аз тарафи тило бозор духтарако
шашум дарвоза, якум қатор, ҳафтум магазин меша. Каседа бо суроғану фармой метунен занг занен бо маълумоти бештарон низ аз хичон мегирен. Дуайкои и турки бошан? Турки дуайко духтаро ина одамое ки светои светлини нағз мебинан сафед 350 сомон духтаро. Не, ино балшимерка. Балшимерка? Ина духтаро балшимерка 350 сомон. 90 килора мешава. диден духтаро размирои апоҳои бузбалаи ма шумо ягон майда зиқ нашен. Хоҳараки ма размирои калон шумо дефта. И цвет чам хушрак не обычняк. Ина духтарако будурен дар WhatsApp хоҳарак заказ кунен. Шумо да срочная доставка мекунан. И плашовка шам қа хушрака и чандай? 250 мешад. Кам мондаге ба хилме? А як дона бде духтаро 250 сомон я XL ба хилом. Касе успет кад 450 сомона плашовкара ба 250 сомон мегире.